меэмраен хизмат кунед. мо вақтҳои СНГ хизмат кардем, намурдем кӯҳози санатория шидагием, дилгирӣ шидаем аз ждата. яъне ки дар дасти маву шумо нестае кушода кардани границаҳо. нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед. 30% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. видеои нави имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш карда буден. пеш аз шурӯъ кардани барнома миннатдории хидма, раҳмати хидма ба ҳар як обуначии канали хидма мерасонам, чунки бо дастгирии шумо имрӯз мо аллакай ба 100 000 обуначӣ мерасем ва иншааллоҳ боварӣ дорем ки боз аз ида зиёдтар мешавем ва морам кӯшиш мекунем ки рӯз то рӯз навигариҳои нав кунем ва ба саволҳои шумо сари вақт ҷавоб бигардонем. инак шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. муҳаммадҷон 0007 нависад: бародаро ҳамат коркунӣ омаден, охир зарурен ки дар ҳамидтари 40 000 хона равӣ, то ҳамира расход кардана тоқат кунен, камтари дига кор кунен ё тоқат кунен, ҳамаш хуб мешава. мустафозода нависад: салом акаи Сорбон, мо дар оила ду писар додарам документални ба номи амаким гузаштагиай. амаким писар надора, яъне якка писар моро хизмат мебаранд. не бародари азиз, дар ҳолате ки шумо документална ба номи дигар кас мегзарену вай фарзанд надошта боша, яъне писар надошта боша, дар ин ҳолат аз хизмати ҳарбӣ озод мешавен, яъне ки як писар ҳисоб мехӯрен. азизов нависад: меэмраен хизмат кунед, мо вақтҳои СНГ хизмат кардем, намурдем кӯҳози санатория шидагием. маҳина ахмедовна нависад: салом, агар хона ба номи шавҳар бошад, хонатия замин ҳақ надорад тақсим кунад. агар фарзанд гӯяд ки бо падарам меистам, модараш ҳақ надорад дар хонаи тақсим намешавад, фарзандони ноболиғ чӣ мешавад? модар ҳақ дорад ки фарзандонашро маҷбур гирад. мутобиқи қонуни кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ, баъд аз бекор кардани акти никоҳ фарзанд бояд дар тарбияи модар гузошта шавад, вале бо назардошти баъзе ҳолатҳо фарзанд метавонад ки бо интихоби худ падарша интихоб кунад ва дар тарбияи падар калон шавад. ва дар ҳолате ки агар шумо фарзандтон дар тарбияи падараш бошаву даъвои маскун кардан бикунен, дар ин ҳолат даъвои шумо бекор карда мешавад, чунки аз назари қонун маскуният шудан танҳо ба хотири фарзанд карда мешавад. ғарибон TJ нависад: салом, дар ҳолате ки оилат нодухтар мебарояд, молу мулк ба гуфти худат бояд ба кӣ монад? аз тарафи мо бачаҳо зиёда аз 40 000 сомон расход мешавад. хоҳиш мекунем ҷавоб гардонед. мутобиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баъд аз ҷудо шудан, яъне даъвои молу мулк кардан омадагӣ нестад. баъд аз ие ки зану мард ҷудо мешаванд, акти никоҳшон бекор мешаванд, молу мулке ки баъд аз тӯйшон ба даст овардагиянд баробар тақсим карда мешаванд. вале агар ира дар назар дошта бошед ки шумо дар тӯй чӣ қадар суме расход кардену расходи шуморо арӯс барқарор кунад, дар қонун ин гуна пешбинӣ шидагӣ нестае ки расходҳои шуморо арӯс барқарор кунад. иҷада танҳо гуфтушинидҳои ду тараф ба миён меояд, яъне ки ба розигии ду тараф агар арӯс розӣ шава худаш барқарор мекунад, агар розӣ нашава қонун маҷбуран барқарор намекунад расходи кардагии шуморо аз зан. қиёмиддин Солиев нависад: акаи Сорбон салом, ака нашоти границаҳо гап зан, чӣ шуд границаҳо? ина якумам омад охӣ. ҳоли шумо фақат нашоти границаҳо гап занед, дига ягон мавзӯи дига гап назанед. дига мавзӯъҳоро чон мекунед? границаҳо кай кушода мешаванд? мо тасмим гирифтем ки аз инҷа пас камтар дар бораи границаҳо, дар бораи парвозҳо мавзӯъ бигзаронем, чунки ҳар вақте ки мо видео мекунем, пешкаш мекунем, хабарҳои ҳамрӯзаро пешкаши мардум мегардонем, барзами ҳамин хабарҳоро расондан. баъзан нафарҳое ҳастанд ки даромада дағалона суханҳо менависанд, чунки ин наворҳоро накунен, ин хабарҳоро нарасонен, то ки границаҳо кушода нашаванд, видео накунен. мо барзами ҳамин қадар дашномҳову дағалона рафтор карданшон бо хабарҳоро ба шумо мерасонем, чунки мо боварӣ дорем аз одамҳое ки баъдан одамҳое ки бисёр ҳақорат мекунанд, одамҳои хуб, одамҳое ки бисёр ниёз доранд ба ҳамхели маълумотҳо, ҳамун касо бисёранд. мо ба ҳамин хотир баҳри ҳамун нафароне ки ниёз доранд видеоҳо мекунем, пешкаш мекунем ва ҳазор раҳмат ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, суханҳои хуб менависанд.
бахтиёр тағоев нависай: салом алейкум акай Соробон, шумо дар бораи хешу табор гуфтен. Ман духтари холама уже гирифтаистам. Насиб иншааллоҳ бирем ғарибӣ даем, раҳо кушода шава мерем иншоаллоҳ. Туй мекунем, баъд чӣ мешава? Ҷавоб гардонен, интизорум. Дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиай никоҳ байни хешовандони наздик манъ карда шидагиай. Яъне дар иҷа вақте ки шумо пеш аз ЗАГС кардаантон мерен аз духтур мегзарен, дар ҳолати аз духтур гузаштаантон хунотон як наброя, ягон монеае ба вуҷуд омада наметавонад. Дар ҳолати хун як бидан қонун иҷозат наметиҳад ки мақсад зану мард ба якдигараш туй барпо бикунанд. На танҳо дар иҷа хеш табора дар назар дора, бегона рам боша, агар хуношон ки як туғри бигира, қонун иҷозат наметиҳад. ба ҳар ҳол не ки ҳеҷ чиза ба назар намегиранд, мардуми хидмон туй мекунанд, духтари холара мегиранд, духтари тағоира мегиранд, умуман бо хеши табор акти никоҳ мекунанд. Дилшод Эшонов нависад: салом алейкум ака, як савол. Ҳамин маскун мекунанд, то чанд сола метавонанд зиндагӣ кардан? То синни 18 солагира меистанд ё ки не? ҳамира мефаҳмондӣ. Дар мавзӯи гузашта мо ба шумо фаҳмонда будем ки мақсад фарзанда то синни 18 солагиша падар уҳдадора ки алиментия ва агар имконияти маскун кардан дошта боша, маскун бикунаш ва баъд аз 18 солагӣ агар дар донишгоҳ дохил шава, боз то буд кардани донишгоҳа уҳдадора ки нигоҳубин куна фарзандша. Прайд нависта: ждат кардам ки ай канали брат Сорбон смс меояд. Дар бораи граница смс омад, дар бораи зани мард. мо ҳаракат мекунем ки дигар мавзӯъҳорам суҳбат бикунем, на танҳо дар бораи граница гап занем. Фақат як каси дига нависад: акаҷон, мада бояд як маслиҳатиен, чихе катитон ҳамсӯҳбат шавам, илтимос мада занг занем. дар ҳамиҷа номи инстаграм ҳастай, дар ҳамун инстаграм метавонед саволҳои шахсии худтона равон бикунед ва хоҳиш мекунам агар сари вақт ба саволотон ҷавоб нагирифтен, наранҷен ё ки дағалона рафтор накунед, чунки мисли шумо ворин савол медодагӣ бисёрай дар уҷа, ма сари вақт ҷавоб дода наметавонам ба ҳар яки шумо. Ҳасанов Хуршед нависад: акай Сорбон, нагуфти РВП дорум, студентам, заочни Тоҷикистон равам, хизмат мебаранд? Дар ду видео чӣ менависам? Шумо ҳуҷҷати РВП дорен, яъне баъд аз ҳуҷҷати РВП шумо бояд ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шаҳрвандии Россияра баъд мегирен ва дар ҳолати РВП доштан, мисоли оддиёзи мо ба шумо мефаҳмонам, 50 на 50 шумо на дар шаҳрвандии Тоҷикистон дигар, на дар Россия. Мақсад байн да истодагиен шумо, вали то ҳуҷҷати шаҳрвандии Россияра гирифтан ва дар ин ҳолат имконият ҳаст ки шуморо ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъват бикунанд ва дар ҳолате ки ғоибона мехонем, шумо заочин мехонем, дар ин ҳолат ҳам шуморо ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. бародари азиз Шариф Каримов нависад: ака, гапат надорум, дар айни гап задан миҷа намезанӣ. Анис Иванов нависад: салом алейкум ака, масъалаи границара мавзудам мо ғарибода фақат ҳамин мавзӯъ муҳимай, дилгир шидаем аз ждата. Морам ҳар рӯз информатсияҳои нав ҷамъ мекунем, маводҳои нав ҷамъ мекунем, ҷустуҷӯ мекунем аз ҳар ҷо ки то ягон информатсия баҳри шумо пешкаш бигардонем ки кай границаҳо кушода мешаванд, кай ахборотҳои нав ки биромад. Мо сари вақт ба ҳамин хотир аз ҳар куҷое ки набоша, на танҳо аз Россия, аз ҳар куҷое ки ахборотҳои нав дастрас кардем, сари вақт ба шумо пешкаш мегардонем. ва як чизи дигарам ногуфта намонам, тамошобинои азиз, ки баъзе нафарот мегӯянд границара кай кушода мекунӣ ё кадом рӯз кушода мешава. Тамошобинони азиз, ин чиз аз мави шумо вобастагӣ надорад, яъне ки дар дасти мави шумо нестай кушода кардани границаҳо, ё ки агар дар дасти ман мебуд, ман мегирифтам кайҳо ҳуй мекардам ҳамин раҳора. Марам мисли баъзеи шумо аз ҳар куҷо информатсия мехонам, ахборот мехонам ва мавод ҷамъ мекунам, баҳри нафароне ки аз ҳамун чизо бехабар ҳастанд пешкаш мегардонам ки бохабар бишаванд аз ахборотҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ё аз Россия ё ки умуман аз тамоми давлатҳои рӯи дунё. Ба ҳамин хотир гапҳои қабеҳ дағал нанависен, пеш аз як гапа задан камтар фикр кунен, баъд сухани худтона бинависен. тамошобинони гиромин, барномаро ҷамъбаст мекунем ва ягон саволи дигар боша, саволтона метавонед дар поёни ҳамин видео пешкаш бигардонен ё ки дар инстаграми ма подписатсия карда саволҳои шахсии худтона равон кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед.